ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. меҳмони имрӯзаи мо сарояндаи хелоҳам маҳбуб, мақбули дили мо, хелоҳам шинохта. Сарояндае ки мову шумо он касро бисёрам аз ҳамон сабки худаш бо ҳамон лаҳни ширинаш мешиносем. Сарояндаи ансамбли Фалак ба номи устод Одина Ҳошим Бунафша Муқимова. Хуш омадед ба барномаи лазиз. боз як бор дигар миннатдории худро ба шумо баён мекунем ки шумо вақт ҷудо намудед, вақт ёфтед, омадед ки имрӯзҳо медонем ки хело серкорам ҳастед. Зинда бошед. Ташаккур барои даъват. Салом мегӯям ба кулли бинандагони телевизиони Сафина, бахусус барномаи лазиз. Саломат бошед. Имрӯз ҳамроҳи шумо мо чӣ омода мекунем? имрӯзҳо ки тирамоҳи зарнисор ҳукмфармоӣ дорад дар Тоҷикистони мо ва мавсими бигем ки ҳамаи сабзавоту меваҷот имрӯзҳо дар бозорҳои мо фаровон аст ва ман тасмим гирифтам ки имрӯз як хӯроки на он қадар дар байни тоҷикон маъмул, яъне ки бори аввал агар хато накунам дар барномаи мо фикр мекунам ки кадуро мо бори аввал истифода мебарем. Набуд. Ман тасмим гирифтам ки як хӯрок омода кунам бо ана ҳамин шоҳи сабзавотҳо. Шоҳи сабзавотҳо. хеле ки гуфтед, тирамоҳ ҳаст, каду, дар ин ҷо помидор, дар он ҷо бинед ки бале хурмо аллакай дар бозорҳо фурӯхта истоданд. ин аз боғи телевизиони Сафина. биед акнун оғоз кунем. Сараввал биед биринҷро дар ҳамон тоба каме нимкола пас кунем. дар дегча бошад? Дар дегча бошад мешавад. Дар дегча. Хуб, биринҷа як на он қадар зиёд, як пиёла кифоя. Як пиёла биринҷа обпазмин мешавад. Як пиёла ин зиёдтар? Як пиёла бас. Як пиёла бас. хуб, аллакай мо тавдонро метафсонем то ин ки биринҷа дар дег андозем. Биед ин мо дар инҷа дорем оби ҷӯшомада мешавад ё ин ки мешавад, ҳарчи тезтар бошад боз хунакстар. биед пурсон мешавам, якумин савол ин аст ки шумо чӣ хел дар дили шумо пайдо шуд? меҳр ба сарояндагӣ, меҳр ба ҳунар, меҳр ба санъат. меҳр ба санъат аз куҷо буд? Чӣ гуна буд? Кӣ дар дили шумо андохт? Кӣ сабаб шуд? дар оилаи санъаткор бигем ба дунё омадам, тарбияи санъаткорро гирифтам. Дар оилаи санъаткор? Бале, ва меҳри санъат аз хурдӣ дар дили ман ҷо шуд. Кифоя. Кифоя аст? Як пиёла? Як пиёла. Намак илова мекунем камтар? Намак. Ин аллакай метавонам илова кунам. ина мо бинандагони гиромӣ ҳамаи сабзавотҳо, меваҳо, ангур, биринҷ, ҳамаашро мо пеш аз барнома ҳамроҳи апаи Бунафшабону шуста дар табақҳо гирифта монда будем. ана акнун биринҷа мо дохили дегча кардем. камтарак мекобем то ин ки тагаш начаспад. мешавад. хуб, гуфтед ки дар оилаи санъаткор ба дунё омадед. аз хурдӣ меҳри санъат дар дили ман ҷо гирифт. Ки буд дар оила? Падар буд, модар? Дар оила бигем ки ҳам падар, ҳам амакҳоям ин бигем ки пушти падарӣ. Чӣ гуна сароянда буданд ё ин ки эҷодкор буданд, сароянда буданд, шоир буданд. Умуман ҳам санъаткор, ҳам аҳли зиё. Умуман ман дар як оилае тарбия гирифтам ки ҳам муаллим буд, ҳам духтур буд, ҳам санъаткор буд. ҳамаи соҳаҳои ҷамъиятӣ дар оилаи мо буд. ҳамаи касбҳо дар оилаи шумо ҳама ба ҳар касб машғул буданд. касби дӯстдоштаи худро доштанд. ана акун чӣ кор мекунем? дар навбати дуюм мо бояд ки анамин кадуро ҳамин хел давра бурида, давра бо нозукиҳое ки метавонад каду шиканад. Аммо мо бояд эҳтиёт карда. Каду метавонад шиканад? Ман намедонистам ростӣ. Хуб. Албатта бо корди тез. Тез, бояд корди тез диҳем.
хуб ана метавонед ки дар дохили ин карсонча як табақча гиред. хуб гуфтем ки дар оила будан санъаткор чӣ гуна онҳо розӣ буданд ки шумо ба санъат ба сарояндагӣ? ман фикр мекунам ки агар розӣ намебуданд ва агар дасти дуои эшон намебуд, шояд ман ба саҳнаи калони ҳунар роҳ намеёфтам, ворид намешудам. албатта ки розӣ будам, албатта ки дар хурдӣ замзама мекардам судҳои кӯдаконаро ба лафзи кӯдакона бигем. акун ин аз шунидаҳоем ки падару модарам нақл мекарданд. бо лафзи кӯдакӣ шеър мехондам, суруд мехондам. яъне аз хурдӣ дар дили шумо буд шавқ, завқ, шавқи санъаткор шудан. биёед аввалин маротиба кай буд ки ба саҳнаи касбӣ баромадед? кай буд, дар куҷо буд? 2002 вақте ки барномаи телевизиони дилангезро ман сабт кардам дар шабакаи якуми телевизион ва он пайваста намоиш дода мешуд ва ҳамон сабаб шуд ки ман дар онҷо 4 суруди худамро сабт кардам ва ҳамон сабаб шуду ман ба дастаи ҳунари дарё даъват шудам. тӯли 8 сол онҷо кору фаъолият кардам. соли 2002 буд рафтед ба соли 2003 даъват шудам. тӯли 8 сол кору фаъолият кардам ва гуфта метавонам ки як дастае буд ки бисёр як фазои солими эҷодӣ дошт. инҷа мо метавонем як тим буда тобаро гирам. тобаро монид мисли як дастаи бисёр пурқувват буд, бисёр овозадор буд. бале унҷа ситораҳои санъат бисёр унҷа кору фаъолият мекарданд. ҳама аз пайи эҷод, ҳама аз пайи эҷод, бале ҳамун фазои дӯстона, якдигар фаҳмию ҳам хеле чизо буданд дар онҷо. буданд. хуб. кадро як тараф мемонем. ва тӯли чанд сол дар онҷо кору фаъолият намудед? 8 сол кору фаъолият намудам ва дар ин соли эҷодӣ кору фаъолиятам қариб ки як 50 суруду 50 суруд таронаҳои худро дар хазинаи тиллоии радиои Тоҷикистон сабт кардам. сабт намудед? бале. дар он вақт буданд дар ансамбл шодравон Қурбоналӣ Абдуллоев. бале устоди ҳунар Қурбоналӣ Абдуллоев кору фаъолият мекарданд. ки бисёрам як ҳамун сабки худашона. Нигина Раупова. бале бисёр устодони бисёр барҷастаи Тоҷикистон онҷа кору фаъолият мекарданд. Абдулло Султонов буданд. ки имрӯзҳо фикр мекунам ки дар санъати сарояндагии тоҷик ҳамино имрӯз намерасанд. албатта. бале. рӯҳашон шод бод. манзили охираташон обод бошад. ва уно хушбахт мардум буданд ки дар дилу дидаи мардум ҷой гирифтанд. ва шумо баъд аз гуфтем ки хатми мактаб вақте ки завқ пайдо шуд аз амак, аз падар, баъд ҳуҷҷатҳоятонро супоридед дар аввал дар мактаби мусиқии бачагона таҳсили мусиқӣ гирифтам. дар мактаби бачагонам хондед? дар мактаби мусиқии бачагона. ва баъдан боз баъди хатми мактаб боз ҳуҷҷатҳоямро супордам ба коллеҷи санъати шаҳри Кӯлоб ки имрӯз номи ситораи пурҷилои ҳунар шодравон Кароматло Қурбонов инҷаро хатм кардам. ва боз баъди хатми коллеҷи мусиқӣ омадам ба донишгоҳи давлатии Кӯлоб шуъбаи омӯзгорӣ дар Кӯлоб таҳсил дар шаҳри Кӯлоб таҳсил кардам ва бо даъвати он вақта раиси кумитаи телевизиони он вақта бисёр як ҳунарманди бузург нотакрор шодравон Убайдулло Раҷабов
раиси кумитаро ба зимма доштам, даъват шудам ва кору фаъолиятамро дар дастаи ҳунари дарё оғоз кардам. яъне оғози шумо аз дарё буд? Аз дарё буд, бале. яъне ман гуфта метавонам ки ман аз дастаи ҳунари дарё ба мухлисонам муаррифӣ шудам. бале, ин хеле хуб. бо устодони ҳунар ҳамкорӣ кардан, ин фикр мекунам ки як туҳфа аз зиндагӣ аст барои инсон. бале. хуб, мо гӯштро майда реза мекунем. гӯштро реза мекунем майда майда. гӯштро мезирбонем. гӯштро ҳам мезирбонем. равған гарм шудааст. хуб, ана бинед. не. биёед як омехта кунем. ҳоло ина намак кардан лозим нест. не. хуб, метавонед. то иноашро риза кардан, даҳанашро пӯшем ки равған ба ҳар тараф напарад. хуб, акнун гуфтед ки дар ансамбли дарё фаъолияти шумо, кори шумо оғоз шуд. эҷодиёти шумо оғоз шуд. тӯли 8 сол дар он ҷо фаъолият намудед. дар тӯли ҳамин 8 сол хотираҳои чӣ гунанд? ҳаст ягон хотирае ки чалпак буд, чӣ буд? хуб. ҳаст хотирае ки метавонед ба мо дар он ҷо мо гузоштем дар ҳаст ягон хотирае ки ҳозир ба мо нақл кунед? масалан, мо метавонистем ки ҳамроҳ бо дастаи ҳунарӣ бо тӯи маъракаҳо ба консертҳо даъват шавем. ин як хотираи худа дошт. метавонистем дар алоҳидагӣ ба консертҳо биравем. умуман дар ҳаёти ҳунарманд хотираҳо хеле зиёд аст. суруди дугона ҳамроҳи ки сароидаед дар ансамбл? дар ансамбл як суруди дастаҷамъӣ будем бо ҳамроҳи дастаҷамъӣ ам не акун се овоза аз оҳангсоз Фато Одинаев. ҳамкории зич доштам ба дастаи ҳунари дарё. як суруд бо номи Сеторӣ. Сеторӣ? ҳой сеторӣ бигӯ киро надомат кардӣ. хеле судора мехондем ки бисёр як авҷи калон дошт. диапазони калон барои овоз онҷа истифода мешуд. ҳамроҳи апай муҳаррамаю ҳунармандон, апай муҳаррама бисёр нотакрор ки имрӯз афсӯс ки дар байни мо нест, Бунафша Шокирова. мо се нафара ин суда эҷод вай мекардем, месароидем. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки имрӯз дар меҳмонии барномаи лазиз ҳастанд сарояндаи ансамбли Фалак ба номи устод Одина Ҳошим, Бунафша Муқимова, ки бисёрам гуфтем ки садои ширинам доранд ва ҳозир мо аз Бунафша Муқимова мехоҳем як суруд шунавем. ба таври зинда? ба таври зинда. ё ки ба сабт телевизионӣ? ба таври зинда. аслан бисёр ҳунармандо ё умуман занҳое ки дар сари дег дар сари туба хӯрок тайёр мекунанд, албатта як замзама мекунанд зери лаб. ин дар ҳамин мардуми мо зиёдтар аст. чиба ки мардуми мо бисёр ҳам мардуми зиндадил, санаддӯст. ин ҳамаш аз шафоати тинч будану ободу ором будани тоҷикистони азизи мо дорад медиҳад, ки мо ҳунармандон метавонем ки суруд эҷод кунем дар фазои озоди кишвар. бале, асос тинҷию оромӣ аст. ҳамаи чӣ дар тинҷию оромӣ агар бошад, дигар ҳамаи чиро мо метавонем ки замзама кунему, суҳбат кунем, сароем эҷод кунем, дигар ҳамаш мешавад. фикр мекунам агар тинҷию оромӣ бошад. хуб, пиёз чанд то пиёз, чанд то картошка, чанд то қаламфури булғорӣ. ҳозир дар равиши ҳамон зирбонидани анамин хӯрок маълум мешавад. чиба ки кадӯи аст ки калон аст, кадӯи аст ки ҳаҷмаш хурдтарак аст, кадӯи аст ки миёна аст. ин ба
таъм ва завқи ҳамон каду ҳам каду ва ҳам ҳамон чӣ мегӯянд оне ки интихоб мекунад. медонед ман аз шумо суруд мехостам шунавам. Бале хостам шунавам. суруд дар васти чӣ бошад? Тоҷикистон бошад, модар бошад, ишқи бошад, чизе ки бошад, таби дили шумо бошаду. ман як суруди дӯстдоштанӣ дорам ба номи модар. модар чиба ки мо фарзандон аз модарон аз дуои модарон месабзем. ман мехоҳам як суруд бо номи модар бихонам ва боварӣ дорам ки он суруди ман пайваста аз тариқи радиоҳо шунавонида мешавад ва ҳеҷ боки нест фикр мекунам, чиба ки суруди модар умуман суруди хуб кӯҳна шудан надорад. модар маравзи хонаи ман ҷон модарам бо ман бимон ягонаи ман ҷон модарам рангин камони олами иқболи ман туи меҳмони бебаҳонаи ман ҷон модарам ҷон модарам. саломат бошед. медонед садои шуморо шунавидам, ҳамон лаҳзаҳои хурд будем тариқи телевизион мешуд, телевизиони Тоҷикистон буд, аз радио мешунавидем ҳамин садои шумо ва ҳамон вақтҳое ки яъне шуморо ба давраи гузашта гузашта, бале кӯдакӣ ҳамин садоятон ҳамон вақт буд. саломат бошед. ки дар зиёдтар дар вақти нисфирӯзӣ ҳамин хеле сурудҳо мемондану шунавонида мешуд. бале хуб садоятон хело ширин аст. саломат бошед. киро шумо устоди хешм мешуморед дар ҳамин ҳунар? албатта падарамро. падаратон? чиба ки ҳангоми мактабхонӣ ё ин ки ҳангоме ки дар бохчаи кӯдакона будам, албатта падару модар дастгирам буданд. бигем дар ҳама ҳолатҳо ҳамсафарам буданд. шунавандаи аввалини ман ҳам буданд дар масалан эҷодиёти судҳоям, дар пешравиҳоям. падару модар? падару модар беҳтарин устод ва аввалин устоди ман ҳастанд. устодои шумо дар коллеҷ ки буданд? дар донишкада? ман метавонам бигӯям ки оҳангсози бисёр шинохта, бисёр маҳбубияти дар байни ҳунармандон, дар байни шунавандон дошт, бисёр як маҳбубияти худа дорад устод Шариф Бедаков. Шариф Бедаков? ҳала шаид шумо медонед. бале Шариф Бедакова мо медонем. Шариф Бедаков буданд, устод Умар Тимуров буданд. Умар Тимуров. ва вақте ки ман дар мактаби мусиқӣ таҳсил мекардам, дар асбоби ғиҷак устоди аввалини ман Умар Тимуров буданд. устоди аввалинатон Умар ва Тимуров? ин сирро ҳам имрӯз ман барои шумо кушодам. ман ғиҷакнавоз. бале ман намози дар ҳайрат мондам, шумо ғиҷак гуфтед? ман ғиҷак мехондам. ғиҷаки тоҷикӣ ки мардҳо уна сари зону мемонанду менавозанд. тасаввур кунед. ба имрӯз менавозед дар хона? дар ҳудуди дар оила? мактаб, дар хона, дар ҳудуди оила акун не, чиба ки акун кори ман имрӯз дигар аст. ман гарчанде ки дар дастаи фалаки ба номи Одина Ҳошимов филармония давлатиам ки кору фаъолиятам ки кунам, дар баробари кору фаъолият боз омӯзгор дар мактаб интернати мусиқии бачагонаи ба номи Миратулло Атоев аз фани фортепиано, яъне асбоби фортепиано, яъне фортепианоро шогирдон дарс меомӯзам. метавонед ки навозед. дарси овозхонӣ ҳам мегузарам. овозхонӣ ҳам мегузаронед? дарси овозхонӣ ҳам мегузаронам, бале. фортепиано ҳам менавозед? холаи ҳамакора. бале. дузандагӣ мекунад? қариб. хӯрок мепаза, авқот хӯрок мепазам. гапи ҳамин занак буд аст? ҳофизӣ мекунам. ҳофизӣ мекунад. ай ин суханон нест.
ана ки ҷураҷон ира мегирем да як роса. хуб Аҳа, ина бигирам. бале метавонем гирем. гуфтед ки дар ансамбли дарё кору фаъолият менамудед ҳамроҳи устодон ва баъд чӣ сабаб шуд ки шумо аз дарё рафтед? Бале. Албатта сабабҳои оилавӣ. Сабаби оилавӣ. Чун оиладор шудам ва чун фарзандонам ки хурдтарак буданд, ман натавонистам муддати кору фаъолиятамро идома диҳам. Ва имрӯз шукри худо ки фарзандон ба по рост шуданд, ба қавле имрӯз бигем ки калонакак шуданд, ман боз тасмим гирифтам ки кору фаъолиятамро идома диҳам, давом диҳам. Ва омадам ба дастаи ҳунарии фалак, албатта бо даъвати устод раҳматулло ҳошим. Бисёр як шахсияти нек, як ҳунарманди бисёр шинохтаву нотакрор, ки мактаби падари худро имрӯз идома дода истодааст. Ман дар ҳамон дастаи ҳунарӣ фаъолият мекунам. устод раҳматулло ҳошим ба мо ҳаққи устодӣ доранд, зеро дар донишкадаи давлати фарҳанг ва санъат ҳам дарс мегӯянд. Ба шумо дарс мегӯянд? Бале, ба мо дарс гуфтаанд. Пас шумо хушбахт будед. Бале. Ки бо чунин ҳунармандон шумо ҳам шиносоӣ доред, ҳам дарс мегиред ва онҳо ба шумо ҳаққи устодӣ доранд. ва насиҳатҳои устода мо гӯш мекунем имрӯзҳо, аз раҳнамоӣ ҳам мекунанд ба мо устод раҳматулло ҳошим. ва чӣ гуна аст дар ансамбли фалак? Ҳама сабки худашон ҳастанд ё ин ки ба равияи устод Одина ҳошим? Акӯ рангоранг аст, ин хато намекунем, аммо бояд ки фалак чӣ мегӯям, як мактаби худша бояд дошта бошад, равияи худаша дошта бошад. Фалак хело ҳам як чун имрӯз фалаки мо тоҷикон дар арсаи дунё, дар ЮНЕСКО қабул шуд ва бинед ки яъне ки мо тоҷикон бисёр хушбахт ҳастем ки дар ЮНЕСКО масалан шакани мо дохил шуд, ошу палави мо дохил шуд, фалак дохил шуд. Як сол пеш буд дар ЮНЕСКО. Бале. Анаку метавонем пиёзро илова кунем. Пиёзро метавонем бинандагон пиёз вориди тоба мешавад. Хуб биед акун карчукаро ҳама вориди тоба мекунем. мо барои чӣ ҳамин тахтачаҳои худамонро иваз накардем? Чунки ин ҳамаи чӣ зирбонда мешавад. барои ҳамин метавонистем ки дар сабзавотҳо иваз кунем, аммо медонем ки мо ина мезирбонем. Мезирбонем? боз ҳамроҳи гӯшти якҷо мешавад, барои ҳамин мо иваз накардем. Бале. Анаку навбати сабзи. Сабзи чанд то? 3-4 дона кифоя. 4 дона. Чиба ки бинед кадуи мо он қадар калон нест. Ва мо метавонем ки ин тарафашо ҳам гирем, кадуро дар онша васеъ кунем. Ки ҳастанд идеали шумо? Идеали ман дар зиндагӣ албатта модарам. Модаратон? Чиба ки ман дуруст реза кардаишам. идеали шумо модаратон? Идеали ман дар зиндагӣ модарам. Модари ман омӯзгор шуда кор мекарданд ва ман ҳамаи ҳамин нозукиҳое ки дар зан, дар модар дида мешавад, ман аз модарам омӯхтам. яъне пухту пазро, рӯбучинро, он чизе ки масалан модар ба духтар меомӯзонад, ман аз модар гирифтам ва идеали худ модарамро ҳисоб мекунам. хеле хуб аст. устоди аввалини шумо? устоди аввалини ман дар ҷодаи ҳунарам падар, модар. Падар. идеали шумо модаратон хеле хуб аст. чунки ҳамин модаромон, падаромон моро мерасонанд ба ҳамон ҷое ки бояд расем. ба қуллаҳои баланди зиндагӣ. ва албатта ки боз раҳнамоӣ пайдо мешавад. чӣ хеле ки гуфтед устодон, бале. дар ҷодаи касб ва ҳунар устодон албатта саҳми беандоза доранд. аммо дар тарбияи оилавӣ падару модар нақши асосиро мебозанд.
бисёртар сурудҳои киро шумо гӯш мекардед ё ҳозирам мекунед? ман он суруде ки хуб садо медиҳад, суруде ки ин фарқ надорад. садои хуб, суруди хуб, оҳанги хуб. Оҳанги хуб ман гӯш мекунам. Бале. Аммо ҳастанд ҳунармандони дӯстдоштаам ҳаст. Ва мисли масалан ситораҳои Шарқ Аҳмад Зоҳир, хонум Гугуш метавонам. Бале. Ва аз ҳунармандони тоҷик устод Зафар Нозимов. Ва боз апай Нигина. Нигина. Дар ансамбли дастаи Фалак имрӯзҳо тайёрӣ ба ҷашни Фалак рафта истодааст, чунки ки 10 октябр Иди Фалакамо ҷашн мегирем. Имрӯзҳо ҳунармандони дастаи ҳунари Фалак пайи омода кардани барномаи консертӣ ҳастанд, ки барномаи консертии мо 13 номери консертиро дар бар мегирад ва ҳунармандон ҳама каса бо як дилпурӣ, бо як дилгармӣ имрӯзҳо омодагӣ дида истодаед. Бале. Дар ҷашни фазои хуби эҷодӣ аст, якдигар фаҳмӣ аст ва устод акаи раҳматулло бисёр дастгирӣ мекунад ҷавононро. пешравиҳо ҳаст. Хуб аст, хуб аст, олӣ аст. Кола пасида боша мегирем. Камакак мулоим аст аллакай шуд? ба фикрам кифоя мегирем. Кифоя аст, анакун мегирем вориди каду мекунем ё ин ки анаку да ира хомӯш мекунед? Биед ман ина хомӯш мекунам. На хомӯш кунед чунки халал нарасонад. Хуб, хомӯш шуд. Не, ҳозир мо кадуро камтарак равған мемолем. Ани камакак рӯған, на? Камтарак сипарку рӯған. Ками равған илова мекунем. Ками равған? Кифоя. Кифоя аст. Анаку ками намак. Ками намак. Хуб. баъзеҳо кадуро шакар илова мекунанд, дар тафдон меандозанд, аммо бе он маҳсулотҳо. яъне мо метавонем ки дар дохили ҳамин каду боз маҳсулоти ширинӣ омода кунем. ворид кунем. яъне пироги кадугӣ. шумо ҳамин хел дар назар доштед? ман як намуди кадуро истеъмол кардам ки худ ҳамин ширин аст. бе ягон чиз, бе ягон иловагӣ. Бале. Кадуи ширин ҳам ҳаст ва фикр мекунам ки рӯз кадуи овардаи мо ҳам ширин аст. Чунки бинед чӣ қадар намуди зебо дорад, намуди зоҳирааш хеле зебо аст. анаку мо метавонем ки анакун гӯшт. дар қабати якум дар қабати якум гӯшт, дар қабати дуюм картошка. чизҳои омода кардагӣ. Бале. мо илоҷ мекунем ки ҳамаи ҳамин чикор кунад ҷо биёвад. қабати дуюм мо ҳамин чизҳои зербонидашударо омода мекунем. бинандагони гиромӣ, мана каду, дар дарунаш гӯшт, картошка, сабзӣ ва майонез, дар болояш мурч, қаламфур, зира. ҳамаашро дар даруни каду мондем, акнун ба тафдон. акнун интизор мешавем. тӯли 1 соат интизор мешавем. чӣ хеле ки гуфтед, дар аввал гуфтем ки биёед аввал дар тоба
ҳамаашро зир бонем чунки зудтар омода мешавад. агар хоҳед ки зудтар омода шавад мо метавонем ки алоҳида ҳар кадомеро дар тоба зир кунем ва аммо таври дурусташ таври дуруст ҳарду ҳам таъми худро дорад ва боз метавонем ки анамиҳоро хомохом реза карда дохили кадом монда тӯли 2 соат тӯли 2 соат тӯли 2 соат инаш муддати зиёдро дар бар зиёдтар 2 соат дар тӯли 2 соат ҳамааш мепасад дарунаш. хуб бинандагони гиромӣ анакнун дафдон моро интизор аст каду моро интизор аст бинандагон ҳам моро интизор аст бинандагон ҳам моро интизоранд. хуб биед бояд ирем мон дар инҷо дорем кани бинем ана буяша мебинем буш эҳсос кардестем бӯи мурч бӯи гӯшт гармиро бинед. қоидави агар хӯрему чашему биед як табақчаам ба шумо мегӯям барои ҳавла бичхел сарпӯша инҷа гузоред. сарпӯша мемонем сарпӯш мулоим шудааст. нет нарахи каду бояд ҳамон тилимчаҳое ки ана ҳастанд тилимчаҳо бинед чӣ қадар мулоим. як табақча барои шумо ва якташ барои ман чунки чашему баҳо диҳем. анами хел мекушоед чӣ хел гирем чӣ гуна ороиш дорад диди бояд ҳамашам хибрем мувофиқи хоҳиш масалан шумо мехоҳед ки кадуро истеъмол кунед ҳамроҳ бо ҳамин маҳсулотҳои дохилиш. бинандагони гиромӣ чун гули нилуфар шаклаш мегирад шаклаш мисли гул бояд ҳамин хел чун тилимчаҳое ки мебурем ку харбузаю ва тарбузу чизоро инам ҳамин хел бо ҳамин тарз ороиши хача гирифтед. ана бинандагони гиромӣ вақти аз ҳама муҳим барномаи лазиз чашидан ва баҳо додани хӯроки бунафша муқимова расид. ҳозир мечашем баҳо медиҳем ва ба шумо ҳамаашро як ба як мефаҳмонем. хӯрокам мечашем баҳо медиҳем. чӣ қадар болаззат картошкаш мулоим дар ҳақиқат бисёрам маззаи чӣ хел гӯем нотакрор аст. чӣ қадар ҳам ба кабоб монанд аст ҳамин хел мазза пайдо намудааст ин хӯрок. саломат бошед. хело болаззат хело хӯроки хуб хело ҳам иштиҳоовар ҳам барои саломатӣ фоидаовар. медонед гӯштам ҳамин чӣ хеле ки гуфтам мулоим мисли кабоб пухтааст. бинандагони гиромӣ табашам хело болаззат шудааст. дастони шумо дардро надинаша ва саломат бошед ки шумо вақт ҷудо намудед. миннатдор ҳастем аз номи тамоми аҳли кормандони телевизиони Сафина миннатдори хешро ба шумо баён мекунем ки шумо вақт ҷудо намудед вақт ёфтед. хеле серкор ҳастед. медонем ки омодагиҳо дар ҷашни фалак хело ҳам пурҷӯш рафта истодааст ва таманиёти шумо барои бинандагони телевизиони Сафина. таманиёти ман ҳамчун бонуи ҳунар сараввал мехостам ки дастархони ҳар якояки тоҷику тоҷикистонӣ анами хел пурнозу неъмат бошад, фаровонӣ бошад дар тоҷикистони мо. пеш аз ҳама мардуми сарбаланди мо ҳамеша тансиҳату хонаободу хушбахт бошанд. саломат бошед. бинандагони гиромӣ ин барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин буд. хайр то барномаҳои оянда бо телевизиони Сафина бимонед. хайр.